дар Тоҷикистон имсол лимити барқ зудтар ҷорӣ гардид ва пешгӯии зимистони сахту дароз мардумро нигарон кардааст. дар ҳамин ҳол яке аз нерӯгоҳҳои бузурги Тоҷикистон Сангтуда-1 бо тавоноии пурра кор намекунад то мушкилро осон кунад. Тоҷикистон ҳамагӣ 44%, яъне нисфи аз иқтидори ин нерӯгоҳро истифода мебарад. чаро? Чунки барқи тоҷик аз ин бештар аз ин нерӯгоҳ барқ намехарад ва зоҳиран сабаб дар он аст ки нархи барқе ки Сангтуда-1 тавлид мекунад ва ба барқи тоҷик мефурӯшад ба гумони барқи тоҷик гарон аст, чун тибқи созишномаи байни Тоҷикистон ва Русия аз соли 2009 нархи нерӯи барқи Сангтуда-1 0.116 сент таъин шуда буд ва ин маъмурияти нерӯгоҳ ҳақ дорад ки ҳар сол 4% нархи онро боло барад. вале барқи тоҷик ҳамеша таъкид мекунад ки наметавонад бар зиёни худ аз ин нерӯгоҳ барқ хараду арзонтар ба мардум фурӯшад. намояндагони ширкати барқи тоҷик ҳозир нашуданд мавзӯъро шарҳ диҳанд. дар дафтари нерӯгоҳи Сангтуда-1 талаб намуданд ки барои шарҳи мавзӯъ номаи расмӣ лозим аст. бо вуҷуди он ки номаи расмиро ба ин ниҳод фиристодем, вале то ҳол посух надоданд. танҳо як масъули ин нерӯгоҳ дар суҳбат ба Радиои Озодӣ гуфт ки дар фурӯш ва таъмини нерӯи барқ ба аҳолӣ онҳо мустақил нестанд ва ин аз барқи тоҷик низ бастагӣ дорад. мушкил миёни ду ниҳоди тавлиду фурӯши барқ дар ҳолест ки чанд рӯзи ахир бархе сокинон аз ҷумла дар Душанбе низ аз қатъи барқ дар манзилашон шикоят карданд. рӯзи 3 сентябр тақрибан соати 22:30 шаб барқ дар хиёбони Нусратлоҳ Махсум ва кӯчаи Муҳаммадев хомӯш шуд. рости ҳамон шаб ҳаво хеле хунук буд. ҳамон рӯзи 3 сентябр боронгарӣ буд. ба ҳама маълум аст ки дар Душанбе борони сахт шуд, ҳаво хеле сард шуд. баъдан мо саҳар ба масъулини шабакаҳои барқӣ чандин бор тамосҳои пайдарпай кардем. мутаассифона ба занги телефони мо ҷавоб надоданд. як сабаби забонкӯтоҳии тиҷоратии ширкати барқи тоҷик дар назди Сангтуда-1 ин ҳам аст ки он аз нерӯгоҳ 3.41 миллиард сомонӣ қарздор аст. ҳамзамон қарзи ин нерӯгоҳ аз андоз 245 миллион сомониро ташкил медиҳад. ҳукумат дар гузашта чунин қарзро барои пӯшонидани воми барқи тоҷик бахшидааст. Сангтуда-1 мегӯяд пуле ки барқи тоҷик ба он медиҳад ҳамагӣ 32% нархи барқро мепӯшонад ва ин имкон намедиҳад нерӯгоҳ ба буҷаи Тоҷикистон пардохтҳои комил анҷом диҳад. нашри ин гуна маълумот албатта ба обрӯи Тоҷикистон ва умуман ба фазои сармоягузории кишвар бисёр таъсири манфӣ мерасонад. бояд маъмурони барқи тоҷик дигар масъулонро месазад ки ин масъаларо ба як шакли ҳал кунанд. агар бо ин созишнома чандон розӣ нестанд, бо Москав бояд вориди гуфтушунид шаванд, чунки ҳайф аст ки ин нерӯгоҳе ки сохта бунёд шудааст, чанд чархаи он бекор хоб аст, мардум аз бебарқӣ ранҷ мебаранд. нерӯгоҳи Сангтуда-1 бо сармояи Русия дар дарёи Вахш сохта шуда, 75% он ба Русия ва 25%аш ба Тоҷикистон тааллуқ дорад.